яке аз ҷашнҳои қадимтарин кӯҳани миллати тоҷик Сада маҳсуб мешавад. Бояд қайд намуд, ки ҷашни Сада бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва феҳристи мероси ғайримоддии ЮНЕСКО ворид карда шуд. Сада ин арзгузорӣ ба ҳуқуқу озодии манфиатҳои кишоварзон аст. Сада ин эҳтиром ба деҳқонон аст.